Ҳамин хоку обу дарахту меваю инсонҳои ҳамин Питхин ба ташаккур, ки Набиҷон бо як фарзанда падар модар ба тарбия карда, барои миллат, барои ватан тайёр карда. Набиҷон ҳақиқатан мувофиқи номашон ҳазрати Набӣ ҳастанд. Тамоми навбагириҳо, ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ, вилоят мешавад, пеш аз ҳама бори аввал ба сомеъон мерасонанд. Барои Набиҷони боодоб, Набиҷони сермаҳсул, Набиҷони меҳнатӣ, Набиҷоне, ки дили инсонҳо ба роҳ ёфта тавонистааст, барои Набиҷони азиз як қарсак занем ҳама. Зинда бошедон, хешу табори Питхин. Имрӯз албатта Дилшодҷона рӯзи хатмаш дили ҳама мо шод мешавад, чунки Худо дили ҳама мо шод кардааст. Бояд имрӯз хизмату Муҳиддинҷон бошад. Манам акнун домуло якҷо равад, бояд ки оят хонад, ҳофиз якҷо равад, бояд ҳофизӣ кунад. Дуруст ми? Ман шумои чанд сол буд, як 10-15 сол шуд, Питхин набинем. Раҳаш як хел, курут ба курут қатӣ, тавороташ як хел, ваяшам як хел, медонед, на дӯсту душман нафаҳмад. Зинда бошед. Ва Питхин ба ман ҳамин тор райони Айнири ки фикр мекард, ки устои торсоз мебарад аз Питхини бузург, Темурмалики бузург усто баромадааст. Ман ҳамин тори Темурмалик. Кани усто Темурмалик? Ман ин тор газетам навиштам. Ҳоле бисёр ҷо, худо хоҳад, бисёр ҷоҳо мебарем. Овози ин тори Питхинӣ Америка ба меравад, иншоалло, тамоми курраи арза мерад, садош мебарояд. Ман ҳамин аввал аз Питхин сар кунам гуфтам, дуои шумо гирам, баъд ҳама ҷо гирифта мерам ин тора ман. Ва имрӯз ман чӣ хеле гуфтам, мизи шумо мана Акрамалиҷон, Мулло Зуҳур, Абдуллоҷон, Саидхуди азиз, Акрам Акрамович, устоди ҳамаи мо.